нашри 15 нашри хеле хос ва меҳмони мо хеле бонии хос аст ва умедворам ки шумо мешиносед. Манзура Саидова, хуш омадед. Хурсандам ки даъвати моро пазируфтед. дар аввали барнома ҳамин гуна аст ки чанд савол аст, ҳамаш чаро аст, яъне ном дорад чароҳо. Кӯтоҳ бояд ҷавоб диҳед. Кӯтоҳ. Саволи аввал. чаро агар блогерат гӯянд хуш надоред? ба хотире ки ман блогер нестам, якум. дуюмон ки ман режиссёрӣ хондагиам ва дипломи ман режиссёрӣ аст. Ман блогер нестам ва ина қабул надорам. Бале ман блогерҳо даъват мекунанд, ман тибқи шартнома меравам, дар видеошон нақш бозӣ мекунам ва ин маънои онро надорад ки ман блогер бошам, мана блогер ном гирам. Ман ҳунарпеша, актрисаём. чаро аксарият ҳамеша дар талоши фаҳмидани зиндагии шахсии моянд? ин саволест ки зиёд ба ман наздик аст, барое ки зиёд чунинан одамо мепурсанд дар бораи зиндагии ман. акнун донистан мехоҳанд ки ман чӣ гуна донистан мехоҳанд. Хуб, айна дорам ки мо оила дорем, соҳиби фарзандем. Хуб, баъд чӣ? Ино чӣ кор дорам ба зиндагии шахсии мо, вақте ки мо худамон нахоҳем? бале ман намехоҳам дар бораи зиндагии худам оммавӣ кунам, намехоҳам ба касе чизе гӯям, вале мардум чӣ мегӯянд? Пурсуҷӯ мекунанд, вале ин чии мардум аст? Чӣ мегӯянд? Талаботи мардум аст ва ман ҳеҷ вақт хоҳиши онҳоро намехоҳам ки ҳар чизе ки онҳо бихоҳанд, ман ба онҳо ҷавоб гӯям. чаро аксарият дар фикри ҷудошавианд, ҳарчанд ҳоло оиладор нашуданд? акнун азбас ки ман худам ҳоли ҷавонам, ин савол хеле душвор аст ва ҷавонони ҳозира хеле бетоқатанд, яъне сабр надоранд. чаро хиёнати мард бахшиданист, аз зан не? хиёнат на аз зан, на аз мард нобахшиданист. хиёнат дар ягон дину мазҳаб, дар ягон чӣ ин нобахшиданист. модар фариштааст мегӯем, аммо чаро баъзеҳо фарзанди худро куштанд? модар фариштааст? мо бисёриҳоро дидем ки фарзанди худшонро зинда ба зинда ҳатто аз батн то таваллуд куштанд, яъне баъди таваллудам ҳатто. модар ҳеҷ модаре намехоҳад ки фарзандашро яъне кушад, вале баъзе ҳаст ки зиндагии инсонро маҷбур мекунад. баъзе модарҳое ҳастанд ки дар батнашон фарзандоро мекушанд. ин мумкин шавҳарашон иҷозат намедиҳанд барои ба дунё омадани онҳо. намедонам, шояд сабабҳое ҳаст, худи он модарҳо медонанд. ман ки модар ҳастам, он қашан медонам ки ягон модар намехоҳад фарзандашро кушад ё ин ки аз фарзандаш даст кашад. чаро аз ҷудо шудану танҳо зистан баъзе духтарҳо фахр мекунанду ҳатто ин кор ба таблиғ расидааст? магар дуруст аст? ин нодуруст аст. ин боиси бадбахтӣ аст, вақте ки духтар, зан аз танҳоӣ ва ё ин ки аз танҳо будани худ ифтихор мекунад. зан набояд танҳо бошад. ин ба гуфти, ба фикри ман ин нодуруст аст. чаро барои аксарияти духтарҳо бо хусур хуштоманд зистан душвор метобад? ин тарбияи волидайн аст. ҳама чиз дар хона вобастагӣ дорад. модарону падарон фарзандонашонро нодуруст тарбия мекунанд. айни ҳол ҳозира ҷомеаи худамон намедонам, шояд баъзеҳо қаҳршон кунад, вале ман мегӯям нодуруст тарбия мекунанд, барое ки духтаро ҳозир ҳамашон ҳамин телефони мобилӣ зиндагии инсонҳоро имрӯз вайрон карда истодааст. духтаро, ҷавон бачаҳоро аз роҳ берун карда истодааст. савгори ҳамаш ҳамин телефони мобилӣ аст, ман фикр мекунам. бибин, телефон ҷисми беҷон аст. агар нарасем ҳеҷ кор намекунад. вай намегирад муносибати ману то як чизе нависад, бигӯяд ки фалон кас бо фалон кас мегардад ва ҷудошавӣ шавад. телефона одам истифода мебарад. инҷа бояд ашёра гуногон накунем. хуб, чаро волидайни мо аз он ки дар зиндагӣ азоб кашидааст, мехоҳанд моро эҳтиёт кунанд, ҳарчанд ки медонанд ки чунин несту намешавад, яъне зиндагӣ душворӣ дорад дар масъалаи касб ки мо дорему, аммо намехоҳем фарзандомон пайроҳаи мо кади раванд. шахсан вақти ман ҳозир актёрам, намехоҳам ки фарзандам оянда актёр шавад. мехоҳам дигар касбро интихоб кунад, барое ки вақти мо волидайн ҳамун касбамонро интихоби озод намегузорӣ ки худаш интихоб кунад? мегузорам, фақат касби худамро не. фаҳмом. чаро суҳбати моро бояд то охир бубинам? инашро ҳамин робӣ медонад. хуб, қадамзаниро шурӯъ мекунем. ҳамному насабат
сарояндаи ҳаст медониш ти? Манзура Саидова сарояндаи тоҷик аст. Тоҷик? Ҳа. Ӯзбек ҳастам, медонам не ки тоҷик не. Ҳа. Боз киёро мешнаси бо ҳамин номун асар? ба наздики як нафар дар шабакаи иҷтимоии фейсбук ҳамин номи насаби ман қити сайт кушодагӣ буд ва баъзе комментариёи манда баъзе видеои манда зери шарҳаш посух дода буд. Аз ба ҷои ту? Аз ба ҷои ман. Аҳа. баъд ман ҳайрон шудам, даромадам, пурсидам. баъд гуфтам ман дигар нафарам тамоман. Фақат вақте ки онҷо ному насаби шуморо навистиян, ному насаби ман буромад. Дар ҳақиқат Манзура Саидова буд. хайр қатиш суҳбат шудем, як бону будааст, ҳамдигар фаҳмӣ кардем, баъду даромад шаҳрҳоша пок кард. аксарият барои ин ҳолат нашудан ҳозир ширкати мета баровардааст галочка, яъне ҳуқуқи муаллифӣ. имкон надоре ки онҳоро бихаре ки дигар ҳеҷ кас тара саҳифаи фейкита дигар саҳифаи тара дигар копӣ накунад. хайр оянда кӯшиш мекунем. дар масъалаи ном гуфтем, медонӣ ки маънои номат чи аст, ки гузоштааст, чӣ таърих дорад? номамро бобоям гузоштагианд. дар номгузорӣ бузургон, яъне бобову бобокалономо саҳм доранд. Манзура, ман фикр мекунам манзур, яъне намегӯям ки манзурам. Манзура Саидоваро дар нақшҳои гуногун диданду аксарият бовар доранд ки дар зиндагии воқеа ҳамон гуна як бонуи қавоқиву ҷанҷолӣ аст. Рост? не. онҳое ки маро мешиносанд, дӯстои наздики ки маро медонанд, хуб медонанд ки ман духтари чунин нестам. Яъне мебинам маро вақти нақшҳои бадро бозӣ мекунам. барои чи нақшҳои бадда бисёр метиҳам, мисли ки апаи моҳпайкар як умри нақшҳои бад дорад, там тақрибан ҳамин гуна. мо актёри, мо бояд лубои нақша, мо актёри, мо бояд тамоми нақша бозӣ кунем. қабул аст, вале шумораи нақшҳои образи бад будагит бисёртар аст. ман худамам намехоҳам, вале коргардонои муҳтарам медиҳанд ҳамин нақша, маҷбурам ки бозӣ кунам. барои ман хеле ҷолиб аст ки ҷомеаи мо дунболи тамошои бонуи ҳунарпешаву блогерҳост, вале онҳоро қабул надорад. ба худ савол додӣ ки чаро чунин аст? Не, онҳо навори тиро мебинанд, баъзеаш таъриф мекунад ва баъз мегӯяд эй худо бехабар, ҳама муло мешавад ба қавле ин корат нодуруст аст, ин хел аст, ин хел аст. барои чи мардум тамошо карданд, шояд лайк монданд, комментария навиштанд, вале қабул надоранд ҳамин чиза. бале, ин фикри ҳар кас озод аст, фикру ақидаи ҳар кас. онҳо метавонанд озод фикри худашонро гӯянд ва мо ҳунарманд ҳақ надорем ки фикри ҳар як каса бар зиддаш гап занем. ва чунин ҳодиса як вақте шуда буд ки дар шабакаи иҷтимоӣ як журналисте ки ӯ хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунад, як видеои маро дид, хуб таъриф кард. як рӯзи дигар навистааст ки суханои қабеҳ навистааст нисбати ман. даромадам дар саҳифааш навистам, гуфтам чаро суханои қабеҳ навистен ака, дар ҳоле ки шумо пости пешина маро таъриф карда буден. мегӯяд ки ҳамин гурӯҳи гапза ки дафшаб нафоридима, журналист ҳамин гапза дафшаб нафоридима, ба ҳамон нақши бозӣ кардан. Чӣ буд вай? хейнаш махфӣ намегӯям. баъд чӣ шуд? баъд ҳеҷчи нагуфтам, хайр гап задам ки нафаҳмид, ба блокаш мондам, даромадам пок кардам шаҳрҳои навистагиша. ин фикри ҳар як кас аст, мо наметавонем бигӯем ки ин фикри ту нодуруст аст ё қатъиё разбор кунем. хай ман қаҳром карду комменти навистагиё даромадам навистам, ӯ нафаҳмид, гуфтам ҳаволат ба худо. ин ки модар то ҳол барои ҳунарпешагият розӣ несту падарат чизе намегӯяд, монанд аст ба зиндагии Дилноза Раҳимӣ ки ҳарду ҳамшаҳрем. аҷиб, аз модар пурсидӣ ки чаро то ба ҳол аз ин корат розӣ нест. ҳарчанд Дилноза барои ман гуфт ки дар интервюи қаблӣ аллакай модарам иктифо кард, яъне рост омад. аммо модарат то ҳоли розӣ нест. барои чи? Не, модарам то ҳол розӣ нест. намедонам, вале напурсидам ки барои чӣ розӣ нестен, вале ҳама қашан медонам ки розӣ нестанд. падарам худо раҳматашон кунад розӣ буданд вақте мегуфтанд ки ҳамин касбада ту ҳамин касбада розӣ бошӣ,
майлаш бачам давом те фақат мегуфтанд ки нақшои хуба бозӣ кун нақшои бадан не модарам то ҳол розӣ нест ҳар як видеое ки мекунам ба модарам роӣ мекунам бо видео кардӣ а не ҳичи намегӯянду тамошо намекунам лекин авлодомо тамошо мекунанд саҳифаи сиёҳ даи хулоса тарафи модар бале фаҳмам дар мусоҳибае гуфте ки самти коргардонӣ иду ҷашнҳоеро ғоибона хондӣ чаро маҳз ин самта буд ҳарчанд ҳунарпешаи муваффақӣ хуб мо дар бораи омӯзгори хондагитам баъд мепурсем барои як нафар 40 ҳунар кам аст ва дар ҷомеаи ҳозира бояд ҳамакора буд хайр режиссёриям қариб аз ҳамин соҳа аст ҳамин соҳаи ҳунармандӣ соҳаи театр аст ва ман хостам бо маслиҳати устод асланшоҳ раҳматуллоҳ хостам ки ҳамин соҳаро хонам хуб омӯзам он кас чӣ чиза дида ин маслиҳата доданд ягон ҷо коргардонӣ кардӣ бо маҳз иду ҷашнвораҳо он кас як чорабинӣ буд хато накунам чорабинӣ иди ваҳдат буд хел як чорабинӣ фарҳангӣ буд ҳамон ҷо дида буданд кору фаъолиятама гуфтанд ки ту метавонӣ ту аз уҳдаи ҳама кор мебароӣ ту бояд дипломата бурда ба донишкадаи санъат спорӣ риштаи режиссёрӣ баъд бурдем споридем хатм кардем диплома гирифтем акнун нақшаҳо нақшаҳо дар ин самт мехоҳам давом диҳам ҳамчун коргардон дар ҷашну ҷашнвораҳо хизмати халқи модар кунем ҷои дигар гуфте ки нони ҳунармандиро хӯрдан осон нест бинанда чизи пухтаро мебинад як ҳунарпешазан пушти парда чӣ азобҳо дорад ки мардум намедонанд аксарият масалан як ҳунармандзан аслан ҳунармандо чӣ мушкилию чизе ки доранд он пушти парда аст ҳама чизашонро рӯи саҳна намебароранд ба азобое ки мо дар театр мекашем мақсад дар рӯи шабҳои шаб то соатҳои 12 яки шаб машқ мекунем ва гоҳи вақт мешавад ки хона намеравем гоҳи вақт мешавад ҳатто аз машқу аз кору тамрин фарзандро фаромӯш мекунем дар хунукиҳо дар барфиҳо дар борониҳо зери борону зери барф кор мекунем репетитсия мекунем филм сиёмка мекунем тамошобин он чизе ки тайёр аст ҳамонро мебинад бинанда он азобҳои моро намебинад албатта мо зери борон чӣ кор кардем чӣ азоб кашидем помо тар буд бале ман таҷрибаро доштам дар сериали хона театри оина замоне инқадар шӯҳрат дошт ки ногуфтанӣ ту ҳамонҷа кор мекунӣ чӣ гуна шуд ки он ҷо омадӣ ва кай буд соли 2019 буд театри оина ман аввал радиода кор мекардам радиода барномаи шарҳи матбуот мебурдам дар кадом радио радиои фарҳангда радиои фарҳангда баъд чанд қадар кор кардӣ инҷа 6 моҳ кор кардам баъд радио театри оинада як хешумон як ҳамшаҳримон кор мекарданд баъд гуфтанд ту як бор театр биё ко театр чӣ хел аст барои ту бихайр розӣ шудам манам мехостам ҳамин чӣ дар дилам буд баъд омадам устод асланшоҳ чанд нафарои дигар бузургҳо шудагӣ буданд одамои таҷрибадор аз ман экзамен гирифтанд имтиҳон гирифтанд хеле маҳорати хуб нишон додам намедонам чӣ хеле ки ҳарчанд мактаби актёрӣ нахондем бале ҳарчанд хондагӣ набудам он вақт ба қабулам карданд гуфтанд мешавад қабулш кунем мо худ бо меомӯзонем нозукиҳои ҳунарро ҳамин тавр корро давом додем баъд такмили ихтисос ҳунармандиро дигар дар ҳамон ҷо ёд доданд бале устод асланшоҳ муаллимаи тоҷинисо саидова шаҳзод раҷабов ино хеле меомӯхтанд ҳар ҷавониву ҳар касе ки дар театр ворид мешавад устодо бо онҳо кор мекунанд нозукиҳои ҳунарро меомӯзонашонанд ҳоли ҳозир он шӯҳрате ки оина дошт театри оина дошт мутаассифона надорад вале бароям аҷиб аст ки намоишҳояш куҷо пешниҳод мешавад ва чӣ гуна метавон аз онҷа огоҳӣ ёфт аз намоишҳои театри оина ман ба ин фикри шумо
розӣ нестам. Он шӯҳрате ки пеш дошт надошт, ин гап нодуруст аст. Шӯҳрати театри оина ҳоло ҳам ҳаст. Тамоми ҷашну маросимҳое ки театри оина мегузаронад, аз қабили наврӯзӣ, истиқлолият, тамоми ҷашнҳо инро театри оина коргардонӣ мекунад. Бачаҳои театри оина мегузаронанд. мо дар тамоми мактабҳо, интернетҳо, корхонаҳо меравем, баромад мекунем. ва ин азбаски баъзеҳо нодида мегиранд театри оинаро, ин хатогии онҳост. Театри оина ҳамеша фаъол аст ва фаъол ҳаст ва фаъол мемонад. фаҳмидам ки замоне ба дигар театр рафтанӣ шудӣ. Чӣ шуд ки нарафтӣ ва чаро мехостӣ ки аз театри оина ба дигар театр равӣ? Намехостам, ин намехоҳам равам. Театри оина, агар имрӯз манзураят хелеҳо шиносанд, аз театри оина мешиносам. Ман ҳар ҷое баромад кардам, ҳар ҷое ки рафтам манзураи театри оина гуфта фарёдам карданд. ба ҳамон хотир намехоҳам аз театри оина равам. хайр, зиндагӣ гирдобҳои зиёд дорад, калон гам намезанам. Ба ҳар ҳол айни ҳол дар ҳамин театр ҳастам ва дар ҳамин театр мемонам. дар баробари кор дар театр ва нақшофарӣ дар филму роликҳои тарбиявӣ кори дубляжӣ ҳам мекунӣ. Вақт аз куҷо меёбӣ? Мисли суперменҳо. Ана ҳамин кори худамро зиёд дӯст медорам. Яъне роҳат мекунам аз ҳамин давиданҳову ҳаракатҳои худам. ҳам аз дубляж. Дубляж барои ман фазое ҳаст, ки ман дар он ҷо худро хушбахт эҳсос мекунам. Ягона ҷо пеши фарзандам, дуюм ҷо пеши дубляж, аммо майдони аммо чӣ мегӯянд? Хоначаи дубляж медроям, худамро хушбахт эҳсос мекунам, ба он хотир ки дар он ҷо механдам, гирья мекунам, дод мезанам. ҳама он чизе ки дар дилам ҳаст, тариқи ҳамон қаҳрамон диламро холӣ мекунам. саволи баъдиам ҳамин аст, ки дар мавриди дубляж шуяд дар инсар навиштӣ, ки дар ҳар дарди қаҳрамонҳо худро мебинам ва як ҷои дигар навиштӣ, ки ягона ҷое ки бо қаҳрамони худ ҳастам ҳамун ҷоям. чӣ дардҳо гуфта метавонӣ? хайр, дар ҳозира зиндагӣ чӣ бедард аст? ҳама дард дорад, ҳама шикастҳову рехтҳои дар зиндагии инсонҳо мешавад. ва дубляж ҳама чизе ки сахт ҳоли зиндагидан намерасад ва азобат медиҳад чӣ аст ки? хушбахтӣ. чӣ пеши роҳаша мегирад? хайр, бо мурури вақт ҳамаш хуб мешавад, умедворам. ҷое гуфтӣ, ки намешавад холаи ҳамакора буд. ин ки ҳунармандӣ мекунӣ, ровигӣ мекунӣ, дар дубляж ҳастӣ, ино ба ин гуфтаи ту дохил намешаванд? Ба ҳоли режиссёрӣ бо ин корои ман ҳамаш ҳамин самт аст, ҳамин самти театр аст, самти синемо аст, ҳунармандӣ аст. Ин ягон самти бегона нест. наворҳоятро пайгирӣ мекунам. ҳарчанд ҳамашро тамошо карда натавонистам, аммо маро як наворат бариқат овард, яъне таъсир кард хеле сахт. ҳамоне ки бо кадом мушкилие аз шавҳар талоқ пурсидӣ. чаро аксар ҷавонҳои мо роҳи ҳалли мушкилии зиндагишона дар ҷудошавӣ мебинанд? барое ки бетоқатанд, бесабранд ҷавонои мо. ҳозира духтарҳо, ҳозира ҷавонҳо, бачаҳо тоқат надоранд, на аз гапи баланди шавҳар, на аз сухани баланди хуштомад. намедонам ин ҷомеаи моро имрӯз чӣ шудааст, ки ҷавонҳои мо бетоқатанд, пурсабр нестанд дар зиндагӣ. барои чӣ пурсабр нестанд? сабра бояд аз куҷо омӯзанд? яъне ҳаст мактабе ки сабра омӯзад барои ин ҷавонҳо, ё ки ман намедонам бояд чӣ кор кунанд ки сабра ёд бигиранд? сабр бояд дар хона, мактаби ҳар як инсон хона аст, волидайн аст. Бояд дар хона, дар волидайн, дар пеши хонаводашон ин чизро ёд гиранд. хонаи шавҳар ки омадӣ, ана акнун нозу бозората як тараф мемонӣ, гапи хуштомада мебардорӣ, гапи шавҳара тоқат мекунӣ. бале, шаҳр якчашма рафтӣ, якчашма мешавӣ, мегӯӣ бале дуруст аст, аммо хонаи хуштомадам ки рафтӣ, ба бисёр чизо чашм мепӯшӣ, раст ки хушбахтиам мехоҳӣ. аз наворҳои аксар вақт гӯё тарбиявие ки мекунанд бачаҳо, ман нороҳатам. медонӣ барои чӣ? барое ки аз тарбия дида ва таблиғ бештар монанд аст. ва худат фаҳмидӣ ки кадом наворҳо.
оқибатиш чӣ мешавад? баъзе навораҳое ки блогерҳо мегузоранд ин ба чӣ мегӯянд зеҳни кӯдакҳо ба зеҳни наврасон зарари манфӣ мерасонад ва ин ҳам чӣ мегӯянд гап сар ҳамин аст ки мардум мена тамошо мекунад аз ба ҷое ки тарбият бигирад барои мисол ҷудо нашудан аммо яъне аз наворҳо ту эҳсос мекунӣ ки баръакс аз он ки бигӯяд ки эй рафиқе ки ин видеоро мебинӣ ҷудо шудан кори хуб нест аммо дар наворҳо мебинӣ ки ҷудо шавем ин беҳтарин кор аст яъне таблиғ аст барои чӣ гуна аст ва ҳеҷ касе ҳам аҳамияту як назари бадаша як назараша намегӯяд ки мардум шумо аз ба ҷое ки тарбия кунед шумо наворот таблиғ кардаистед ин корро ин хайр ҳамон блогерҳо ҳамон нафарое ки ҳамин чиз ҳамин наворҳоро пешниҳод мекунанд ҳамонҳоро бояд савол дод ки мақсадашон чияд ба ин роҳ чӣ гуфтан мехоҳанд онҳо ҳамин даруни ҳамин муҳит дар ҷоям бошад ҳастӣ савол надод ягон бор ман борҳо ҷанг шудагиём қатъиёшон баҳс шудагиём ки чаро чунин наворҳо мекунед мегӯянд ки фазои мо озод аст мегӯям фазои шумо озод аст не ки ҷавоноро тарбияи нодуруст мекунед мегӯянд хеле баҳс мекунанд намешавад бо онҳо гап зада бо баъзеш фаҳмам дар рӯйхати дӯстҳоят фақат якеро дидам ки ин қадар қарине инам ғунчагул чӣ хел бо ӯ шинос шудӣ ва чӣ шуд ки шумо ин қадар қарину наздик шудед ғунчагул мо хато накунам соли 2020 шинос шудаем агар хато накунам мо аз фейсбук шинос будем баъд аз наздик шинос шудем ягона нафаре ки маро дарк мекунад мефаҳмад ва дар бадбахтиву хушбахтиҳом канорам аст ин ғунчагул аст мисли хоҳарам мисли як аъзои хонаводаам аст ки маро аз тарзи гап заданам ҳама аз сторисам мефаҳмад ки чӣ гуна ҳастам ин ғунчагул аст тамом бисёр дӯсти наздикем бо якдигар мақсад дар рӯйхати дӯстот фақат ғунчагул аст тамом ҳар як нафар дар зиндагӣ дорад як нафареро ки бо ӯ ҳама чизашро тақсим мекунад хушиву бадбахтиҳояшро ва ин нафар бале ин нафар барои ман ғунчагул аст барои 5 соли оянда манзура саидова худа куҷову дар чӣ касб мебинад дар зиёд мехоҳам бо коргардонҳои муваффақ ҳамкорӣ кунам ва дар филмҳои пурмазмуну хуби хуб ҳунари худро нишон диҳам ва мехоҳам ки ба дигар давлатҳо даъватам кунанд дар филмҳо нақшбозӣ кунам баъд забонҳои хориҷиро медонӣ ту хуб гуфтӣ ки мехоҳам дар филмҳои хориҷӣ барои хориҷӣ рафтан забони хориҷӣ донишам бале кам медонам беҳтарин бар замми ҳама қадар савол мон чизе ки ман напурсидам вале ту мехостӣ ки бугӯ не ҳамаша савол додӣ ба ман чӣ савол дорӣ як савол диҳам чимақа саволи қиин метавӣ касби мо ҳамин аст гуфтӣ ки рӯзноманигориам кардагӣ бояд ту мана фаҳмӣ дуруду паём ба ояндаи миллат ва ба обуначиҳо дуруди худро ба тамоми обуначиҳои ҳамин саҳифа мерасонам ва ба ҷавонон мегӯям ки бояд пурсабру пуртоқат бошем ба ҳама нозикиҳои зиндагӣ ба ҳама бохту рехти зиндагиву ҳаёт ва бояд дӯст дорем худ ватан миллат модар ҳаётро ташаккур ки омадем ташаккур барои як суҳбати хеле хубу гарму ҷӯшон хуб умедворам ки ин суҳбат ба шумо ҳам писанд омад ва то инҷои барнома омадед аз ин ки омадед ташаккур бинависед дар зери комментҳо ки боз кира дидан мехоҳед дар ин барнома фақат ҷавонҳо мо бо ҷавонҳои муваффақ суҳбат мекунем ки назар накарда ба мушкилиҳои зиндагишон ба чизе расидан бо меҳнати худашон худо нигаҳбонтон то истгоҳҳои дигар